ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. топови ҷангори вазни сабук Чарлз Оливейра боварӣ дорад ки Илия Топурия то охири сол камарбанди чемпиониро озод мекунад. биёед суханҳои Дубронксро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Топурия бо Гейджи дар кохи сафед меҷангад ва Топурия ҳамаи имкониятҳоро дорад то ин ки Гейджиро ба нокаут равон кунад. ана охири сол бошад Топурия ба вазни нимёна мебарояд то ин ки зидди Ислам Махачев ҷангад ва камарбанди вазни сабукро озод мекунад. аз ҳамин сабаб агар ки ман Макс Холлоуэйро шикаст диҳам, пас ман аниқ довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра моҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 8 март дар турнири UFC 326 зидди Макс Холлоуэй мегузаронад ки ин моҳориба барои камарбанди БМФ мешавад. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. роҳи сафед. роҳбари UFC Дана Вайт зид нест ки Алекс Перейра ба вазни вазнин барояд. Алекс яке аз он шахсоне ҳаст ки доимо баромада ҳама корҳое ки ба мо дар кор аст иҷро мекунад. аз ҳамин сабаб ҳозир чӣ коре ки ӯ кардан хоҳад, мо бо ӯ ҳамкорӣ мекунем. ба ӯ ҳама кор иҷозат аст, гуфтааст Вайт. ногуфта намонад ки Алекс Перейра баъди шикаст додани Магомед Анкалаев ва баргардондани камарбанди худ дар вазни ним вазнин эълон кард ки ба вазни вазнин баромадан мехоҳад ва ҳоло ҳам ӯ ҳамин ҳадафро дорад. ва чӣ гуна ки мебинем роҳбари UFC Дана Вайт ба ӯ ҳама корро иҷозат медиҳад. шаби гузашта дар моҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night ду ҷангори топи вазни миёна Шон Стрикланд ва Энтони Хернандес вохӯрданд ки дар сеюм раунд Стрикланд Хернандесро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода пирӯз шуд. ҳамин тариқ ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди Хамзат Чимаев шуд ва баъди моҳориба аз ӯ пурсиданд ки оё рост аст ки Хамзат Чимаев дар вақти тамринҳо туро нафасгир карда буд. Стрикланд чунин ҷавоб дод: як маротиба ӯ маро нафасгир карда буд вақте ки мо дар греплинг тамрин мекардем. мо аз он сар кардем ки ӯ пушти маро гирифт, лекин ин чиз муҳим нест. ин кор як маротиба рух дода буд. ман дар тамринҳо ӯро маҷбур мекардам ки таслим шавад. барои ҳамин ӯ ба зал омада барои худ рақибони заифро интихоб мекард ва мегуфт ки онҳо аз рӯи стил ба рақиби ман монанданд. ӯ дар тамринҳо рақибҳои осонро интихоб мекард ва акнун ин кори худро дар дивизион карда истодааст. ҳозир бошад мехоҳад ба вазни ним вазнин баромада бо Иржи Прохаска ҷангад ки ӯ ҳатто чемпион нест. Чимаев аз моҳориба зидди ман гурехта истодааст. ки дидан мехоҳад ки чӣ гуна ду ҷангори бузург беҳтарини худро аниқ кардан мехоҳанд. мехоҳед дидан ки чӣ гуна ҷангори амрикоии ҳақиқӣ дар замини Амрико ин арусаки чечениро шикаст медиҳад, гуфтааст Стрикланд. Чимаев бошад дарҳол ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ҳабиби, ором шав. ман шахсеро шикаст додам ки туро ду маротиба шикаст додааст. арусаки амрикоӣ, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки Дрикус Дуплеси Шон Стрикландро ду маротиба шикаст додааст. ана Чимаев бошад Дуплесиро шикаст дода буд ва Хамзат ӯро дар назар дошт. ҳамчунин бояд қайд кард ки аллакай чанд муддат мешавад ки байни Хамзат Чимаев ва Шон Стрикланд бадбинӣ аст ва Шон бо Хамзат дар октагон ҷангидан мехоҳад, лекин Хамзат бошад дигар ҳадаф дорад. шояд ман аллакай дар вазни ним вазнинум. Алекс Перейра ба визовҳои ман ҷавоб надод, лекин мебинем ки чӣ гап мешавад. шояд рақиб дигар кас мешавад. ман дар ду вазн чемпион шудан мехоҳам. баъдан ман метавонам ки ба вазни миёна баргардам ё ин ки ба вазни вазнин баромада метавонам. ман аз он шахсоне нестам ки аз UFC бебоқ рафтан мехоҳанд. ин чиз барои ман муҳим нест. ман фақат ки моҳорибаҳои калон ташкил кардан мехоҳам. оё ман дар се вазн чемпион шуда метавонам ё не, танҳо худованд медонад, лекин мо кӯшиш мекунем, гуфтааст ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем барои Хамзат бебоқ будан муҳим нест. ба ӯ моҳорибаҳои калон писанд аст ва ӯ омода аст ки рекорди бебоқти худро риск кунад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.